шаҳраки Панҷакин, деҳаи Фароб. Ба таъқиди бостоншиносон, чунин сағона дар қисмати кӯҳистони Суғди Бостон бори аввал дарёфт шудааст. Он аз дигар бозёфтҳои маросими дафни зардуштӣ фарқ мекунад. аммо ки дар шаҳраки Панҷакинти деҳаи Фароб, дар диҳаи Олимобод, яъне дар назди қабри Ишони Заробӣ ин хонаро пайдо кардам. яъне ки аз ду кӯза иборат аст. бо ду кӯза ёфтанд ва даруни кӯзаҳо пур аз устухонпора. чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, ин ҳамин хона аст, аз се токча иборат аст. анин хонаҳо бошад аз се токча иборат аст ва дуто кӯза ёфтанд. дар даруни ин кӯзаҳо бошад устухонпора ва дигар чизи дигар нест.